мисоли 243. Талаба барои чен кардани шиддати электрикӣ дар лампаҳо бояд кадом асбобро интихоб кунад ва чӣ тавр онро бояд ба лампаҳо пайваст кунад. хуб барои шиддат ба забони русӣ напряжение мешавад. шиддат бо воҳидаш вольта физика вольт. Барои вольта бо вольтметр чен мекунад, амперметр мепарад. Значит расми 2 вольт ё нестан, значит мемонад 2 ва мо бояд бинем ки вольтметр ба занҷири электрикӣ пай дар пай пайваст мекунад. Параллел пайваст мекунад. Параллел пайвастро мекунад. Ба хотири ҳамин ҷоймон чӣ мешавад? S мешавад. ҷоймон чӣ мешавад? S мешавад. мисоли 164. мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд моддаро барои сохтани симҳои васлкунанда дар занҷири электрикӣ интихоб кунад. Кадом моддаро ӯ бояд интихоб кунад? Нигоҳ кунед. 2 симай, 1 сим, 2 сим. Бояд мо ҳамин 2 сим пайваст кунем ба ҳамдигариш. ва мо бояд дар инҷа вибр кунем моддаеро ки ҳамадар чӣ дорад? муқоимати кам дорад. штобе ки ҳамин токи электрикӣ биёям хали бе ягон гарм шавӣ, бе ягон об шавӣ сим хеле гузара бо далиши давомиятӣ брава. барои ҳамин дар инҷа мо бояд вибр кунем ки муқоиматаш боша кам боша. муқоиматаш кам боша. хуб нихромо вибр кардан наметавонем, барое ки муқоиматаш зиёд гарм меша, об меша бо ҳам. сурба бояд моддаро барои сохтани симҳои васлкунанда. хуб мемона модда чӣ? волфрам, мис, сурб мемонад. сурба намегирем, барое ки ҳама муқоимати кам чӣ дорад? мис дорад. барои ҳамин мо мисам мегирем. Так, мисоли 265. Дар вақти кори лабораторӣ талаба барои чен кардани шиддати электрӣ дар лампа кадом асбобро метавонад истифода бурд? шиддат воҳидаш волта. барои волта чен кардан мо бояд вольтметр бигирем. дигараш графики вобастагии қувваи ҷараён. ина қувваи ҷараёни мо қувваи ҷараёни электрикӣ аз шиддат бо ҳарфи у ишора карда мешавад, додагӣ шудааст. хуб муқоиматро бояд маълум кунем. формула мо мешавад I баробарди U тақсими R. хуб умон шиддатай, Rмон резистент, то есть муқоимат. любой нуқтаро вибр мекунем дар ин расм. мисол сира вибр мекунем. хелос боло рафтем то нуқтаи буриша. хуб дар инҷа значит мешавад имон баробарди 0,3 ва умон баробарди чанд? 30. хуб дар формула мемонем кор мекунем. хуб моро чӣ пурсидистай? моро пурсидистай R пурсидистай. якум формула. дуюм формула чӣ мешавад? R меёбем. R баробарди дар махраҷи 1 менависем. се ки напротив R дар махраҷ менависем. I дар поён менависем. U дар боло местахташ. U мо чанда? 30 тақсими I мо чанда? 0,03. 0,03. И 0 аз 100 И просто обычный. барои ин верглар гум кардан баъди 0 дута рақама ба 100 зарбаш мезанем. Инам ба 100 зарб мезанем. хуб хуб сира агар ба 100 зарб занем мешавад чанд? 3000 мешавад. то 3 1 2 3 та 0 тақсими ин агар ба 100 зарб занем ин чанд? 3 мешавад. 3 тақсими 3 мешавад 1. 3 та 0 илова мекунем. мешавад чанд? 1000 ом. 1000 ом. воҳиди муқоимат ом мебошад.
ҷавоби мо А мешавад. мисоли 167. дар график вобастагии қувваи ҷараён И аз шиддат шиддат додагиа барои се ноқил тасвир ёфтааст. муқовимати ноқили Б чӣ қадар аст? Вот ноқили Б-ро мегирем, мо инро мепурсистем моро. Рост поёне фурдем чанд аст? У-мон баробар Д-ай И У-ай имон И-ай. Қувваи ҷараён. Формуларо менависем. И баробарди У тақсими Р. Якум формула. Дуюм формула чӣ мешавад? Аҷа Р-ро меёбем. Р баробарди дар нуқтаи махраҷ 1 менависем. Чизе ки напротив Р дар махраҷ менависем. Уро дар боло менависем. У тақсими И мешавад. Уи мо чандай? Д-ай тақсими И мо чандай? 4-ай. 0.4. خب این بعد دیگر گلی رقم داره نچه با 10,000 میزنیم. ایران با 10,000 میزنیم. میشه برابر چند؟ 20 تقسیم 4 میشه. برابر چند میشه؟ 5 اوم. جمع 5 اوم میشه. خب مثال 268 در منقل الکتریکی آموزشی نوشته شده است 50 اوم 0.9 امپر. طالبان منقلро ба кадом шабакаи шиddатдор бояд пайваст кунад, то ки манқал мутадил кор кунад. Яъне маъно дорад ки дар танаи нами аппарат нависагиа ки 50 ому 0.9 ампер. Мақсад ки шиддати ҳамира худмон мо бояд биёбем, ки дар чанд қадар шиддат ҳамин кор мекунад. 268 R баробарди 50 ом ва I баробарди 0.9 ампер. Бояд мо чия биёбем? Ура бояд биёбем. Якум формула мо I баробарди U тақсими R мешавад. Якум формула, дуюм формула мо махраҷ метиҳем. Так, айҷа R-ро меёбем. Не, U-ро меёбем. U баробар мекунем. Напротив U чизе ки бошад ба махраҷ менависем. Ягай давҷа менависем. I-ро ба R зарб мезанем. I мо чандай? Вот, I мо 0.9 ампер. I мо чандай? I мо 0.9 зарби R мо 50 ом. 50 0 қатъи ихтиёр мешавад. тақсими 1 баробарди 1 кара 5 45 мешавад. 45 вольт. Ҳастай? Ҳастай. Сеюм. мисоли 269. дар расму графикаи вобастагии қувваи ҷараён аз шиддат барои ноқилон нишон дода шудааст. муқоимати кадом ноқил аз ҳама зиёдтар аст? I баробарди U тақсими R. Гуфтем муқоимаи кадомо зиёдтар? як нуқтаро мегирем. то бурӯши ҳамин хатҳо меравем. 4-ро гирифтем. яъне ки то бурӯши ҳамин хатҳоро меравем. дар инҷа бурида шуд. мадин то инҷаро бо боло меравем. хат бурида шуд то инҷаро бо боло меравем. бурида шуд то инҷаро рафтан мегирем. примерно дар инҷа бурида мешавад. инҷа намерасад. хоб значит умон доимӣ мешавад. уи ҳамаш ягай. формула мо чӣ хеле? I баробарди U тақсими R. хоб U тақсими R. гуфтем муқоимати кадомиш зиёдтар? муқоимати ҳамаиш зиёдтар ки U мо константа ки ё тағйира. муқоимати ҳамаиш зиёдтар ки иш зиёд бошад. не, муқоимати ҳамаиш зиёд аст ки I камтар бошад. I кадомиш камтар? 4 камтаре. барое ки чи хурдаи ҳама. барои ҳамин ҷои мо чанд мешавад? 4 мешавад. ҷавоб мо мешавад чанд? 4 Б.
370. дар асбоб дар занҷири электрӣ манбаи ҷараёни электрӣ мебошад. Дар электрикӣ манбаи ҷараёни электрӣ мебошад. Манбаи ҷараёни электрикӣ ина плюс минус қати монага 1 аккумулятор. И муқоимата вольтметр қати чен карда истен. манбаи ҷараёни электрикӣ чандай? се, яъни ду калида пайваст мекунад занҷиро. графикҳои вобастагии қувваи ҷараён я қувваи ҷараёни мо аз шиддат доштааст. Шиддати муқоимати нохили дуюм чӣ қадар аст? Вот дуюм эри ҳамира пурсидистем маро. форма чӣ қадар? И баробарди У тақсими Р. Агар мо Р-ро биёбем, хатти касра мекашем, напротив Р чизе дар мақсад менависем. И-ро дар поин менависем, У-ро дар боло менависем. Яъни У тақсими И мешавад. خب дима пурсида. Любой нуқтаро мегирем. Инҷа гирифтем, и 6 мо 6 мешавад. У-ро дар боло менависем 6. Бедаҷа курш накунем. Форма чӣ мешавад? R якум формамон. И дуюм форма. Значит ҳал мешавад ки R баробарди U тақсими И баробарди умо чанд шид? 6 шидак. И-ро меёбем. Рост боло меёбем. 0,6 шидак. 0,6. برای راست 0,6 را با 100 ضرب میزنیم، بلوگش هم با 100 ضرب میزنیم، میشه 600 تقسیم 6 میشه 100. 100 اوم. جواب چند میشه؟ ده میشه. خب даваки риёсатро ба кадом нуқта нигарем бояд кушонем то ки амперметри қувваи ҷараёни электрикии максималиро нишон диҳад. خب амперметр чия чен ки қувваи ҷараёни чен мегӯяд? И-ро. И баробарди У тақсими Р. гуфта ба кадом барем ҳамин даваки риёсата ки амперметри қувваи ҷараёни максималиро нишон диҳад. Раз максималӣ ёдовар мешавем ки ими риёстат сопротивление муқоимата каму зиёд мекунад. Барое ки мо да қувваи ҷараёнмон зиёд шавад, бояд мо чи муқоимата кам кунем. Барое ки муқоимата кам кунем, инҷа мебиёримш 1 омш мекунем. 1 омш мекунем, мешавад чи муқоимат кам мешавад. Хоб надеюсь ки фаҳмидем. яъне ки барои қувваи ҷараёни зиёд кунем, бояд муқоимата чӣ кунем? Кам кунем. муқоимати чанд ки кам мекунем? 1 мекунем. амперметр қувваи ҷараёни зиёд нишон медиҳад. Так, даваки риёсатро ба кадом нуқта бояд кушонем то ки амперметри қувваи ҷараёни электрикии камтаринро нишон диҳад. инам ҳам хеле кор карда мешавад. Так, мисоли 173 гуфта бо ҳам хел даваки риёсатро ба кадом нуқта бояд кушонем то ки амперметри қувваи ҷараёни электрикии камтарин инҷа гуфта қувваи ҷараён чӣ шавад? Кам шавад. яъне ки И мо чӣ шавад? Кам шавад. У тақсими Р. барое ки қувваи ҷараёни мо кам шавад, бояд чи муқоимата чӣ кунем? мо зиёд кунем. муқоимата бояд чӣ кунем? Зиёд кунем. ва зиёди мо яъне тарафи панҷа. барои тарафи чӣ мекунем шумо? Рост мекунем. зиёд мо чанд мешавад? 5 мешавад. муқоимата зиёд мекунем. 5 омш мекунем. даваки риёсатро ба кадом нуқта бояд кушонем то ки лампаи L равшантар сӯзад. ҳамин синоними равшантар яъне ки қувваи ҷараёнаш чӣ шавад? Зиёд шавад. қувваи ҷараён ки зиёд шид, лампа чӣ? баланд месӯзад. У тақсими чӣ? Р. яъне ки барое ки равшан сӯзад, значит қувваи ҷараён бояд зиёд бошад. барои қувваи ҷараён зиёд шудан, бояд муқоимат чӣ шавад? Кам шавад. барои муқоиматро кам мекунем. тарафи чап мекунем. тарафи 1. так, графики вобастагӣ гуфта қувваи ҷараён.
خواهی جریان از شدت در هنگام 40 ولت بودن شدت خواهی جریان چقدر است؟ اینا در карта ما در схема ما 0, 10, اینجا 20 значит 30, اینجا 40. هنگام 40 بودن شدت خواهی جریان چند میشه؟ 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4 0, 0, 4 میشه. گفتیم در الکتریکی چینینگ نوشته که 5 ohm 12 امپر. Так, ирам файда чойник 5 ohm навишта ки 12 ампер навишта. Бояд мо дахнеш пайвастем. Ирам хел карда меша. Яким формула I баробар U тақсими R ва дин формула U баробар I зарби R меша. Так, значит U баробар I мо чанде 12 зарби 5 мекунем. 0 қати виргул мерава. чихе мерава нишон метим танозу. ира чихе нависта меша. Меша нависта 12 зарби 5 ро ба 2 тақсим мекунем. 5 зарби 10 менависем. агар мо 10 ба 12 зарб кунем чанд мешава? 22 мешава. зарби 5 меша 22 зарби 5. 5 карда 10 0 1 дар хоти 5 карда 10 хоти 11. 110 вольт меша. ҷои мо чанд меша? 2 меша. так, мисоли 177 тамом чӣ додагия? додагия мо дар расм У додагия дар масъала R додагия ҷавобро мебинем ампер персиста I персиста. хоб значит меша I баробарди U тақсими R. баробар мекунем. хоб У мо чанда 220 вольта тақсими R мо чанда 110 2 ампер меша. так, мисоли 178 гуфтаги қувваи ҷараён дар нуқил ҳангоми 60 вольт будани шиддат аз қувваи ҷараёни ҳангоми 20 вольт будани шиддат чанд маротиба зиёдтар мешавад. яъне ки агар мо инро 1 мегирем 1 1 не U1 мегирем шуморо U1 ай U2 чанд маротиба зиёд нигоҳ кунед. додагии моро 60 вольт. ира мо U1 мегирем ва 20 вольт ира U2 мегирем. моро пурсида ки қувваи ҷараён якум нисбат ба дим чанд қадр зиёд мешавад. ирози ҳисоб мекунем. агар ҳангоми 60 будан ина графика диҳам. ҳангоми 60 будан инҷа 30 боша инҷа 40 инҷа 50 инҷа 60 додем. ҳангоми 60 будан қувваи ҷараёни мо чанд баробар аст? агар 01 боша 02 03 04 05 06 мешавад. значит ҳангоми 60 вольт будан қувваи ҷараёни мо чанд баробар аст? 006 ампер баробар аст. ва ҳангоми 20 вольт будан ин аст. ҳангоми 20 вольт будан ба 002 баробар аст. значит ҳангоми U1 баробарди 60 вольт будан I1 мо баробари чанд мешавад? 006 ампер. 006 ампер. ҳангоми U2 мо баробарди 20 вольт будан I2 мо чанд мешавад? 002 мешавад. 002.
Так, и ба ида тақсим мекунем. 0,06 тақсими 0,02. Все мешад 6 тақсими 2. 3 маротиба. Так, иҷарам 100 омдагиай, 2 ампер омдагиай, бояд мо чиам биёбем, кадомида пайвастем, ё ҳамаш чиам у номан мебуда. Хоб, 179. И баробарди у тақсими r якум формулам у баробарди и зарби r мешавад. Хоб, имо чанд 2 аз 10 2 зарби чанд мекунем 100 мекунем баробарди. Хоб, 2 аз 10 2 110 зарби 10 нависта мешавад. Хоб, агар мо 10 баи зарб занем ин мешавад 22 зарби 10 мекунем баробари чанд мешавад 120. ҷои мо 121 мешавад. мисоли 180 r додагиай и додагиай бояд мо уро биёбем. ира ҳамон формула 180 и баробарди у тақсими r якум формула дуюм формуламо у баробарди и зарби r мешавад. ба ҷои як монем напротиви имо дар махраҷи ягона наменависем, ира ба r зарб мезанем. Хуб, баробар мешавад 0,25 зарби 880. Хуб, баробар мекунем. Баробар. Агар мо 8 аз 8 зарби 100 кунем, и 880 мешавад. Ва ҳамира бо зарби 0,25 мекунем. яъне чӣ мешавад? У баробарди и зарби r баробарди 0,25 зарби 880. 0,25 зарби 880 мешавад ки 88 зарби 100 баробар мешавад 25. агар мо ҳардуро зарб занем 25 мешавад. агар 0,25 ба 100 зарб занем 25 мешавад. зарби 88 мекунем баробарди. так 12 ба 88 зарб мезанем шумо. 12 зарби не 12 не 25 25 25. так 25 ба 88. дар мезанем 8 кара 5 40 4 дар хотир 8 кара 2 16 хотир 4 20. 8 кара 5 40 4 дар хотир 8 кара 2 16 хотир чанд 20. ҷамъ мекунем 0 0 2 2 мешавад. баъди виргул як рақам мепортем, виргула мемонем, мешавад чанд 120. 120 вольт мешавад. 120. мисоли 182 додагиай мо дар хоҳи ҷараён шида додагиай бояд мо r биёбем. и баробарди у тақсими r якум формула дуюм формула чӣ мешавад? r баробарди и уро дар боло менависем, махраҷ метавонем напротиви r чизе аст дар махраҷ бинависем.
تقسیم میکنیم اوی مچند 120 تقسیم 2. خب میشه چند 110 اوم. جواب A. مثال 183 اگر طلبه بنابرای همه لامپ‌ها با شبکه پیوست کنند در کدام لامپ قوه جریان الکتریک از ما کمتر میباشد قوه جریان از ما کم افتاده قوه جریان چی از ما کمه با همین فرمول او تقسیم R میشه او برای همه 12 ولته یعنی که او دویمیه برای همه لامپ‌ها خب قوه جریان در همونش کم میشه که مقاومتش باشه زیاد باشه مقاومت زیاد در همه چی 36 اومه برای چی میشه 4 میشه خب یه متناسب چپان دودگی مودا R ای دودگی باید ما او را بیاریم ای برابر او تقسیم R او برابر ای ضرب R میشه برای چی؟ برای که напротив او چیزی که باشه در مخرج مینویسیم یک عدد مینویسیم یا عددش میشه ضرب میشه کریس نکنید خب برابر این چنده 4 ضرب چند 55 4 که 5 20 0 2 در خودی 4 که 5 20 خطی و 2 22 120 ولت دیگه مثال 185 так مثالی 185 R додагии U додагии باید ما ای را بیاریم ای برابر او تقسیم R برابر 120 تقسیم 44 برابر 5 آمپر میشه ای را اگر طلبه من باید سه لامپا رو به همینجا соединить کردن получили در کدام لامپا قوه جریان الکتریک از ما زیادتره قوه جریان چیه زیاد то есть ای برابر او تقسیم R قوه جریان همه زیاد گرفته او برای همش 12 ولته 12 ولت یعنی کانستانته قوه جریان در همه زیاد است که چی مقاومتش باشه کم باشه مقاومت کم چنده 1 ده جواب آ میشه خب مثال 187 P دودگی مودا P دودگی مودا او دودگی باید ما ای را بیاریم فرمش کرد P برابر ای ضرب او این мощность электрического тока یعنی که شدیدیت قوه جریان نتیجه باید ما ای را بیابیم ای برابر چیزی که در پیش عدد حرف نامعلومه در پایین نوشته میشه P تقسیم او میشه برابر P مو چنده 1100 تقسیم او چنده 120 100 چند 20 0 اختفا میشه برابر 110 تقسیم 20 میمونه تقسیم میکنیم 110 تقسیم چند 22 خب 5 میشه 5 کرده 10 0 1 در خاطر 5 کرده 10 خاطر چند 11 مینوس میکنیم 0 برابر 5 آمپر میشه مثال 188 ای دودگی P دودگی او را یفتن نکنیم P برابر ای ضرب او یک فرمول دیم فرمول او رفته بیاریم او برابر میشه چیزی که در پیش نامعلومه در پایین نوشته میشه ای را در پایین نوشتیم P در بالا میره برابر P مو چنده 3 تقسیم ای مو چنده 0 از 1 خب دیگه رو تقسیم کنیم شون P برابر ای ضرب او یک فرمول دیم فرمول او برابر
P тақсими I баробари P мучанда 3 тақсими 0,1. барое ки 0,1 адади бутуншояро мо ба 0,1 хонда мешавад, ба 10,000 мезанем. Ирам ба 10,000 мезанем. Меша чанд? 30 тақсими чанд меша? 1 меша. барди 30 вольт. хоб гуфтагае ки ду нуқил пай дар пай васл карда шуданд. яъне ки ду нуқил пайваст шуданд пай дар пай. ва U1 додагӣ монда, U2 додагӣ. шиддати чиро пурсида? Шиддати пурраро гуфтагӣ. U-и пурраро гуфтагӣ. вақте ки пай дар пай мечаспанд, шиддати умумӣ баробар мешавад шиддати якум ҷамъи шиддати дуюм баробарди шиддати якум мо чанд дорем? 2 вольта ҷамъи чанд? 3 баробар чанд мешавад? 5 вольт мешавад. дигар масъала гуфтагае ки сета лампа пайваст кардагӣ. сета лампаро пай дар пай пайваст кардагӣ. L1 мо 0,2 ампер. L2 L3 чанд номаълум гуфтагӣ. ира бояд мо логически бинонем ки ҳангоми пай дар пай пайваст кардани нуқилҳо қувваи ҷараён 1 баробари қувваи ҷараён 2 қувваи ҷараён 3 мешавад. яъне ки дар ҳама ҷош қувваҳо баробаранд. қувваи ҷараён ки манба 0,2 амперро чӣ мекунад? равон мекунад. ба ҳамаш 1 меравад. барои ҷавобон чӣ мешавад? 0,2. дигараш бо ду нуқил пай дар пай васл карда шуданд. U1 иқа U2 иқадар. U-и умумиро гуфтам дар кора. U-и умумӣ аҷа U-и умумӣ баробари U1 ҷамъи U2 мешавад. баробари 2 ҷамъи 5 7 вольт. дар ҷарам гуфтагае ки қувваи ҷараёни мо 0,1 дар инҷа аст. 0,1 ҷараён чи 0,1 мешавад. қувваи ҷараёни 1 баробари қувваи ҷараёни 2 мешавад. ҳама вақт ҳангоми пай дар пай ҳангоми пай дар пай пайваст шудагӣ. ҳангоми пай дар пай I1 баробари I2 мешавад. дигар савол. так мисоли Z93. мисоли Z93 гуфтагае ки шиддати умумӣ 12 волте. 12 волте. дар лампаи L1 шиддати U1 ба 4 волте. U1 чанде? 4 волте. L2 ва L3 чӣ қадар аст? инҷа X инҷа X мешавад, значит иҷрам X мешавад. ҷамъ мекунем ҳамашонро. барои чӣ? барои ки ҳангоми пай дар пай часпидан шиддатҳо ҷамъ мешаванд. яъне мешавад чӣ? мешавад 4 ҷамъи X ҷамъи X баробари 12. 4 ҷамъи 2X баробари 12. 2X баробари 12 аломати плюса и параметр мебошад минуси 4 мешавад. хоб мешавад чӣ? 2X баробари 8. X баробари 8 инҷа dx та да dx д зарби x барои парагзара чӣ мешавад? тақсим мешавад. баробари чанд мешавад? X баробари 4 мешавад. яъне ки X баробари 4 иҷрам X буд, иҷрам X буд. иҷрам 4 иҷрам чанде? 4 иҷрам чанде? 4 ҷамъшон мекунем меша чанд? 12 мешавад. ҳардиш чортагие. мисоли 194 гуфтагае ки шиддати электрикии пурра 6 шиддати дуюмгимон 4 шиддати якумгимон номаълум яъне ки U1 ҷамъи U2 баробари U-и умумӣ мешавад.
у як мочанде номаълума x ҷамъи уи ду мочанде 4 баробари уи мочанде 6 x баробари 6 минуси 4 баробари чанд 2 x баробари чанд 2 вольт мешавад. Так, агар занҷири электрикӣ ҷараёни электрикии қувваш 0,1 имон баробари 0,1 бошад, шиддат дар резистори R1 чанд аст? Ҳисобаш мекунем. хуб, и додагӣ муда ва дар R1 ура пурсидест, ӯ номаълум инҷа. Значит R1 додагӣ бошад, R2 мо ба назар намегирем, фақат якша ба назар мегирем. Формула менависем. И баробари U тақсими R. Якум формуламон. Дуюм формуламон U баробари I зарби R. Баробари I мо чандай 0,1 зарби R мо чандай 4. 4 кара 1 4, 4 кара 0 0 1 виргул. Я рақам мехортем виргул мемонем 0,4 чӣ мешавад? Вольт. 0,4 вольт. Так, гуфтагӯяд ки ду лампа гуфтагӯяд ки ду шабакаи равшандиҳандаи ҳуҷра ду лампаи муқоимати электрикияшон гуногун параллел пайвастанд. яъне ки дута лампа ба ҳамдигараш параллел пайваста гашта. Примерно вот так. Параллел. Таки қувваи ҷараён дар якташ 0,2 дар якта дигаш 0,4. вақте ки параллел мечаспанд, қувваи ҷараёнро ҷамъ мешавад. Таки ки қувваи ҷараёни умумиро бибинед. қувваи ҷараёни чиро? Электрикии умумиро гуфтагӯяд бибинед. ҷамъшо мекунем. И умумӣ баробари I1 ҷамъи I2. 0,2 зарби ҷамъи 0,4. 0,6 мешавад. хуб, инро ҳам хеле гуфтагӯяд ки дута лампочка иҷарам параллел пайвастанд ва қувваи ҷараёни якумро гуфтаем 0,1. қувваи умумӣ додагӣ, қувваи умумӣ 0,5. қувваи дима бояд мо биёбем. яъне мешавад чи? I1 ҷамъи I2 баробари I умумӣ. Сиво ду лампочкаи ва параллел часпидагиам қувваи ҷароёни ҳарду ҷамъ мешавад. қувваи ҷароёни якумо чанд? 0,1. қувваи ҷароёни дуюмо X номаълум. қувваи ҷароёни обши 0,5. X баробар мешавад аломати плюс, ҳақиқати аломаташ тарафи чап мегузаронем. И дар ҷош меиста худаш 0,5 территория дар ҷош меиста. И парагзара минус мешавад 0,1. X баробари 0,4 мешавад. мисоли 98. иҷарам ҳам хеле додагӣ. гуфтагӯяд дута лампочка параллел пайвастагӣ. ҷараёни умумиашон 0,6, ҷараёни дуюмшон 0,2, ҷараёни якум нахинависагӯяд ки номаълум. ҷамъ кор карда мешавад. Мешавад I1 ҷамъи I2 баробари I умумӣ. I якумо чанд? Номаълума. X мегирем. ҷамъи I дуюмо чанд? 0,2. I умумӣ 0,6. X баробари 0,6. вақте аломаташ тарафи дасти рост мегузарад, минуса мешавад. Минуси 0,2 мекунем. X баробари 0,6 минуси 0,2 баробари 0,10 чанд мешавад? 4. баробари 0,4.
дагер занҷири электрикӣ ки дар он резисторҳо параллел. Барои чӣ параллел? Параллел гузо ду хатти ноги ҳамдигарро намебуранд. Ё агар мо хеле хат бикашем, ҳамин хатҳо параллелан ба ҳамдигарӣ, значит резисторҳо чиям? Параллел пайваст шудагианд ва барои вақте ки резисторҳо параллел пайваст мешаванд, формулаи хеле дуранд. 1 тақсими ери 1 ҷамъи 1 тақсими ери 2 чанд резисторе ки бошад, бо ҷамъи 1 тақсими ери 3 мекунем. баробарди 1 тақсими ери умумӣ мешавад. хоб так муқоимати умумиро биёбем. Муқоимати умумиро мо бояд биёбем. кор мекунем. 1 тақсими ери 1 мо чанд аст? 60 аст. ҷамъи 1 тақсими ери 2 мо чанд аст? Инам 60 аст. ҷамъи 1 тақсими ери 3 мо чанд аст? Инам 60 аст. баробарди 1 тақсими ери умумӣ. махраҷи ахира боша бетағйир нависта мешавад, суръатҳо ҷамъ мешавад. Мешавад чӣ? 1 ҷамъи 1 ҷамъи 1 тақсими махраҷшон умумияш 60 аст. баробарди 1 тақсими чӣ? Ери умумӣ. 3 та 1 ҷамъ ҷамъ мешавад 3 тақсими 60 мешавад. баробарди 1 тақсими чӣ? Ери умумӣ. хоб ери умумиро мо меёбем. ери умумӣ баробарди хатти каср чизе ки напротив ери умумӣ дар махраҷ менависем. 3 60 ба 1 зарб мезанем. 60 кардо 1 60 тақсими 3 чанд мешавад? 20 мешавад. 20 ом. хоб додагиҳай дар мо р додагиҳай, у додагиҳай, бояд мо п ай калимаи повер мощность шадидиятро бояд мо биёбем. хоб ҳеҷ хеле форма надорад. бародаро хуб аҳамияте мо ай ду формула мебарем. якум формулае ки мо медонем хай п баробарди и зарби у аст. ҳамин хел аст. хоб и зарби у ва медонем ки и ба чӣ баробар аст. ин формула мешавад. и баробарди у тақсими р аст. мо бояд як хеле кунем ки ҳамин як формулае бибарем ки дар ҳам р бошад, ҳам у бошад. хоб дигар ай ба ҷои ҳамин ҳарфи и ҳамин у тақсими р мемонем. п баробарди ай ба ҷои и чӣ мемонем? у тақсими р мемонем. бо зарби чи? Зарби у ай дар инҷо. баробарди. хоб чӣ мешавад инҷо? п баробарди уро ба у зарб мезанем, у квадрат мешавад. тақсими р мешавад. вот формулаи мо. мемонем кор мекунем. баробарди уи мо чанд аст? 220 аст. дар квадрат тақсими чӣ мекунем? р. р мо чанд аст? 48 аз 10 баробар. аввал ба квадрат мебардорем. ба квадрат бардошта маънӯ мешавад ки 220 ба худаш зарб мезанем. ва тақсими чанд? 48 аз 10 мекунем. хоб агар мо 220 ба 220 зарб бизанем, мешавад ки мешавад ки 48 400 тақсими 48 аз 10 мешавад баробарди 1000 ватт. 1000 ватт. Так, мисоли 301. додагиҳаи мо дар п додагиҳай, яъне ки мощность, шиддат не шадидият ва напряжение, яъне ки шиддат.
формулаش میشه P پاور برابر ای ضرب او. باید ما ای را بیابیم. ای برابر چیزی که در پیش نامعلومه در مخرج نوشته میشه P را در بالا مینویسیم. P مو چنده؟ 120 تقسیم او مو چنده؟ 60 تقسیم میکنیم 10 آمپر میشه. جواب 10 آمپر. دیگه مسئلهش تو دیگه مو در او ای و ت. خب اینجا فرمول میبریم. اگر فرمولش گیریم P برابر ای ضرب او ضرب ت ای او ت. خب ای کوادرات او ت ای را ما میبریم. چه برارناش انشامتیم. خب ا برابر ای کوادرات ضرب ر ضرب ت فرم است. ر مون در کد نیست. بجای ر میمونیم چرا فرم رو بنویسیم ای برابر او تقسیم ر. بجای ر میمونیم او تقسیم ای را فرم چی میشه ا برابر ای کوادرات ضرب بجای ر میمونیم او. خب تقسیم ای را میمونیم او ضرب ت اینجا ای میمونیم. دو تا اختصار میشه ای ضرب او ضرب ت میشه. و در مثلا میمونیم کار میکنیم. ای مو چنده 0.5 ضرب ت مو چنده 5 ضرب او مو چنده 120 ولت 120 ولت برابر خب اینه دقت اینه ورگلی اختار میشه 5 ضرب 5 ضرب 22 5 کره 5 25 میشه با ضرب 22 25 کره 22 2 کره 15 0 1 در خود 2 کره 2 4 خطی باید 5 2 کره 15 0 1 در خود کرده так 2 کره 15 0 1 در خود 2 کره 2 4 خطی 5 2 کره 15 0 1 در خود 2 کره 2 4 خطی جمع میشه 5 میشه 0 5 اینجا 5 میشه 550 جواب چند میشه 550 این جواب خطا. خب اگر که یکم طرزی آسانی همی کارم
کارکردن این مثال بدونیم با نویسش متکامل‌تره اصلاح میکنیم کمتر دراز کشید مثال کارکردنش مسابقه معلوم خب دیگه مثلا طلبه لامپای دو رو گفته که این لامپای دو значит پیش معلومه چنده уже 6 واتای او معلومه باید ما ایرا بیابیم ایرا چی میشه فرمش پ برابر دی ای ضربی او правильно яком فرم دین فرم چی میشه باید ما ایرا بیابیم ای برابر دی چه که پیش ایه در مخرج میشه او رو در پایین میشه پر در بالا میشه برابر دی پ چنده 6 تقسیم او چنده 12 اختصار میکنیم اختصار معنی خود 6 تقسیم 6 1 12 تقسیم 6 2 میشه برابر 1 تقسیم 2 میشه برابر چند 0 از 10 5 امپر میشه جواب ما مثال 104 بعد از پیوست کردن کلیدی К на کلید جریان الکتریکی در لامپا در دام 10 ثانیه چقدر کار را اجرا میکنه значит ت دودگی مدت 10 ثانیه او دودگی 3 ولت А دودگی 0 از 1 هیچ که میشه А برابر دی او ضربی ای ضربی ت این همین فرم ای او ت یا که او ای ت این فرم استفاده برده میشه او چنده 3 ولت ضربی ای چنده 0 از 1 امپر ضربی ت چنده 10 ثانیه 0 از 1 به 10 ضرب 1 میشه 3 ضرب 1 میشه برابر چند 3 میشه 3 جمله اجرا میکنم